салом дӯстон, имрӯз дар бораи як мавзӯи доғ аз ҷаҳони футбол суҳбат мекунем. Бозии охирини дастаи миллии Тоҷикистон чандон муваффақ набуд. Мутаассифона пас аз шикаст аз Сурия ва Филиппин, даста дар рейтинги FIFA 2 зина поён рафта, ҳоло дар ҷойи 105 қарор дорад. Ин албатта он чизе нест ки мо интизор будем, аммо вақт ва имкониятҳо барои беҳбудӣ вуҷуд доранд. Футбол бозиест ки пур аз ногаҳонист ва ҳар бозӣ метавонад оғози як ҳикояи нав шавад. Ба фикри шумо ояндаи мунтахаби мо чӣ гуна хоҳад буд? барои баргаштан ба мавқеи пешина кадом қадамҳоро бояд андешид? Барои онҳое ки мехоҳанд аз ҳамаи рӯйдодҳо огаҳ бошанд ва хабарҳои охирини ҷаҳони футболро муҳокима кунанд, ман тавсия медиҳам ки ба телеграм-канали ман назар кунед. дар он ҷо шумо маълумоти зиёде пайдо мекунед ва метавонед бо дигар мухлисони футбол ҳамфикр бошед. ссилкаи телеграм-канал дар описанияи ин видео. обуна шавед ва дар мавҷи рӯйдодҳои футболӣ боқӣ монед. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати Yakix мебошад. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. футбол на танҳо бозӣ аст, балки инъикоси ҷонибҳои гуногуни зиндагӣ, аз ҷумла мушкилоти шахсӣ ва касбӣ ки бозингарон бо онҳо рӯбарӯ мешаванд. ҳодисаҳои атрофи Килиан Мбаппе, яке аз судобозони боистеъдод, нишон медиҳанд ки рӯи варзишгар то ба қуллаи муваффақият чӣ қадар душвор буда метавонад. айбҳое ки журналисти фаронсавии Ромен Молина бар зидди Мбаппе пеш овардааст дар бораи вобастагии ӯ ба майю шароб ва мушкилоти равонӣ яъне психикӣ на танҳо мухлисонро, балки ҷомеаи футболи ҷаҳониро низ нигарон кардааст. агар ин мушкилот воқеан вуҷуд дошта бошад, онҳо метавонанд ба карьера ва ҳаёти шахсии ӯ таъсири ҷиддӣ расонанд. муҳим аст ки дар паси ҳар як бозингари бузург инсонест ки метавонад бо ҳамон мушкилоти рӯбарӯ шавад ки ҳар инсони дигар дучор мешавад. ҳодисаи Мбаппе инчунин ҷанбаҳои ҳуқуқӣ ва молиявиро ки бо клуби пешинаи ӯ PSG вобастаанд дар бар мегирад. ҷанҷол дар бораи қарзи 55 миллион евро нишон медиҳад ки муносибатҳо байни клубҳо ва бозингарон чӣ қадар мураккаб буда метавонад. тавофуқоти шифоӣ ва созишномаҳои ҷентлменӣ тавре маълум шуд метавонанд манбаи ихтилофоти ҷиддӣ шаванд, махсусан вақте ки маблағҳои калон дар миёнанд. ин рӯйдодҳо муҳимияти дастгирӣ ва фаҳмиш аз ҷониби клубҳо, мураббиён ва мухлисонро таъкид мекунад. бозингарони ҷавон ба монанди Мбаппе аксар вақт бо фишори бузург рӯбарӯ мешаванд ва доштани муҳити устувор метавонад ба онҳо дар бартараф кардани ин мушкилот кӯмак кунад. ҷомеаи футбол бояд кӯшиш кунад ки шароите фароҳам орад ки дар он бозингарон на танҳо ҳамчун варзишгар, балки ҳамчун шахсият рушд кунанд. аммо муҳим аст ки дар хотир дорем ки роҳи ӯ ба муваффақият на танҳо голҳо ва трофеиҳо, балки бартараф кардани душвориҳоест ки дар роҳ ба вуҷуд меоянд. бигзорин ҳодиса ёдрас кунад ки дар паси дурахши ситораҳои футбол одамони воқеӣ ҳастанд ки баъзан ба дастгирӣ ва фаҳмиш ниёз доранд. дар ҷони футбол номи Эрлинг Холланд ҳамчун рамзи истеъдоди беназир ва самаронокӣ садо медиҳад. гузариши эҳтимолии ӯ ба Барселона як сенсатсияи воқеӣ ва шояд яке аз бештар баррасишудаи 10 сола мешуд. Жан Лапорта, президенти клуби каталонӣ, дар ин на танҳо имкони пурқуввати даста бо яке аз беҳтарин ҳамлагарони ҷаҳонро мебинад, балки инчунин шанси баргардондани шӯҳрати пешини Барселонаро низ мебинад. аз замони ба вазифа омаданаш дар соли 2021 Лапорта фаъолона корро барои имзои Холланд оғоз кард. новобаста аз мушкилоти молиявӣ ки клуб дучор мешавад, Лапорта стратегияи дарозмуддатӣ таҳия кардааст ки ба ҷалби ҳамлагари норвегӣ дар соли 2025-2026 равона шудааст. қисми муҳими ин стратегия барқарор намудани робитаҳо бо атрофиён ва агентҳои Холланд мебошад. гарчанде ки музокироти аввалия бо Мино Райола сурат гирифтанд, пас аз марги ӯ Лапорта тавонист бо Рафаэл Пимента, намояндаи кунунии Холланд, муносибатҳои эътимоднок барқарор кунад. аммо дар роҳи расидан ба ин ҳадафи пуршараф монеаҳои ҷиддӣ мавҷуданд. вазъияти молиявии Барселона беҳбудиро талаб мекунад. Виктор Фон, номзади собиқ ба президенти клуб, дар бораи имконияти имзои Холланд ошкоро изҳор мекунад ба қарзҳои бузург ва зарурати бознигарии шартномаҳо бо бозингарони калидӣ ба монанди Ямал, Педри ва Гави ишора мекунад. Фон мегӯяд ки буҷаи клуб кам шудааст ва ҳар гуна даромаде ки метавонад аз навсозии Камп Nou ба даст ояд, ба пардохти қарзҳо равона хоҳад шуд.
дар ҳамин ҳол дар Манчестер Сити вазъият низ бинобар қазияи вайронкуниҳои молиявӣ муташанниш боқӣ мемонад, ки метавонад ба ояндаи Холланд таъсир расонад. дар ин мавсим ӯ 10 гол дар 7 бозии Премер-лига задааст, ки ин ӯро бозам муҳимтар барои ҳар як клуби беҳтарин мегардонад. то ҳол сарнавишти ин трансфер норавшан боқӣ мемонад. оё Лапорта метавонад душвориҳои молиявиро паси сар кунад ва орзуи имзои Холландро амалӣ созад, ё ин танҳо як орзуи мухлисон хоҳад монд? вақт нишон медиҳад, аммо як чиз аниқ аст: ҷони футбол бо шавқ ба рушди ин хабар овозҳои ҷолиб пайгирӣ хоҳад кард. бо наздик шудани маросими супоридани туби тиллоӣ дар ҷони футбол баҳсҳои гарм дар бораи он ки кӣ соҳиби ин ҷоизаи бонуфуз мешавад идома доранд. ин дафъа дар маркази таваҷҷӯҳ назари ду ситораи футбол Лионел Месси ва Тони Кросс қарор гирифтааст. Лионел Месси, яке аз бузургтарин футболбозони ҳамаи давру замон, дастгирии худро ба Лаутаро Мартинес, ҳамлагари аргентинӣ аз дастаи Интери Милан баён кард. Месси қайд кард, ки Мартинес мавсими таъсирбахш гузаронд ва беҳтарин нишонзани ҷоми Амрико шуд ва дар финал голи ҳалкунанда зад. Лаутаро мавсими беҳтарин дошт. саҳми ӯ дар пирӯзиҳои даста дар арсаи байналмилалӣ бузург буд, махсусан дар ҷоми Амрико. ӯ ҳамеша дар вақти лозима дар ҷои лозима қарор мегирад ва маҳорати бениҳоят хуб нишон медиҳад. Лаутаро ҳамаи он чизеро дорад, ки барои ҳамлагари бузург лозим аст: суръат, техника, ғаризаи голзанӣ. ӯ ҳамеша болои худ кор мекунад ва бозии худро беҳтар мекунад, ки ин ӯро ба яке аз пешвоёни даста дар клуб ва тими миллӣ табдил медиҳад, гуфт Месси. аз тарафи дигар, собиқ нимҳиматгари Реал Тони Кросс фикри худро дар бораи сегунаи ниҳоии номзадҳо ба ин ҷоиза баён кард. дар подкасти худ Инфичмаллапен Кросс Винисиус Жуниор, Ҷуд Беллингем ва Даниэл Карвахалро номбар кард ва қайд намуд, ки маҳз аз байни ин бозингарон ӯ соҳибони туби тиллоиро интихоб мекунад. ман фикр мекунам, ки Винисиус, Ҷуд ва Даниэл бозингароне ҳастанд, ки саҳми бузург дар муваффақиятҳои Реал дар ин мавсим гузоштанд. онҳо дар тӯли сол устуворӣ ва маҳорати баланд нишон доданд. Реал муваффақтарин дастаи Аврупо буд ва ин аз ҳар як бозингари дастаи мо вобаста аст. ман боварӣ дорам, ки яке аз бачаҳои мо ин ҷоизаро сазовор аст, бо дар назардошти ҳамаи дастовардҳояшон ва саҳмашон дар муваффақиятҳои даста, гуфт Кросс. шумо чӣ фикр доред дӯстон дар ин бора? Кӣ сазовори ҷоизаи туби тиллоӣ мебошад ва барои чӣ? андешаҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин тамом, боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.